салом дӯстон, рӯзи ҳамаатон ба хайру шодӣ бошад. хуш омадед ба канали оилавии мо. чӣ хеле ки мебинед, имрӯза влоги мо аз кухни сар мешавад ва ман дар ин ҷо самса пухта истодам ва бо тарзи дигар. барои самсаи мо кефир 150 мл, равғани растанӣ 150 мл, як дона тухм, 2 қошуқ крахмал, 1 қошуқча разрихлител, 1 қошуқча уксус ва ним қошуқча намак, инчунин орд 300-400 грамм то тайёр шудани хамир. сараввал ана михел ҳамаи маҳсулотҳоро чӣ хеле ки шумо мебинед бо ҳам омехта карда хамир мешӯрем. хамирамонро ба 20 дона зволачаҳои хурд хурд тақсим кардем ва акнун ҳар як зволачаҳоро гирифта бо крахмал тунук мекунем ва болои ҳам мегузорем. дар ин ҷо печонидан ё ин ки тайёр кардани фаршро нишон надодам, барои он ки дар чӣ хеле ки медонед дар канал чанд хел самса ҳаст, дар канали ҳам восточния ҳам влог, ва боварӣ дорам ҳама аз печонидани самса ё ин ки тайёр кардани дарунаш мебарояд. ҳозир танҳо мо ин ки ба тарзи нав тайёр кардан аст, ҳамин хел зволачаҳо тайёр карданашро мебинем, яъне ман нишон медиҳам ба шумо ва умедворам ки шумо ҳам ёд мегиред ва ба хонадони худ ҳамин хел самса тайёр мекунед. ҳозир бошад ман самсачаи хурд хурд тайёр мекунам. шумо метавонед ки калонтар кунед. аҷоиб мебиёяд, хело мулоим, резонаки хушрӯй ва болаззат мебиёяд. ҳозир бо худатон мебинед. ман 10 тояшро тунук кардам ва чӣ хеле гуфтам бо крахмал болои ҳам гузоштам. акнун ҳамин 10 торо якбора болои ҳам тунук мекунем ва бе равған рулетча карда мебурем. 10 тои дигарашро низ анами хел тунук мекунем, чӣ хеле ки дидед шумо, ва боз ҳамин хел бе равған рулетча карда мебурем. давомашро бо ман бошед ва бинед. раҳмат духтаро ки моро мепурсед, суроғ мекунед, дастгирӣ мекунед. худованд аз ҳар яки шумо розӣ бошад ва он меҳмононе ки нав ба канали мо пайваста шуданд
хушомадед мегӯям. ва духтаро хеле ки ба шумо маълум аст, ман чанд вақт влог накардам. мо рости гап касал шудем, грипп шудем ва ҳама каса грипп шудем такрор ба такрор. ва инчунин шукронаи худо апам омадагӣ бо ҳам меҳмондор ҳастем. худо хоҳад боз шуморо видеоҳои нав ба нав интизор аст. на самсои бо лаззати мо чӣ хеле ки мебинед тайёр шуд. хело резонаки нағз омадааст. дар ин ҷо бошад пирог бо шир шоколадне тайёр карда истодам. ва ростига ман то охираш нишон намедиҳам, барои он ки ман дар канал тайёр карда будам ва инро ҳам ҳамин хел тайёр кардам. ин ҷо рӯзи дигар аст ва ҳаво гармтар аст. мо бошем меҳмонҳоро ба сайру гашт ба пухтани шашлик бурда истодаем. мо дар ин ҷо 4 оила ҳастем ва ба як дача ё ин ки ҳавлӣ меравем. дар он ҷо бачаҳо бозӣ мекунанд ва шашлик мепазем. инқадар ҳавои тоза мегирем. боз ба хона бармегардем. худо хоҳад.
ана мо расидем ба ҳавли хеле ҷои беҳад зебо, ҳавои тоза, аҷоибот, ҳама ҷо сабз, ҳаво гарм. имрӯз ҳар рӯз борон буд. шукри худованд, имрӯз гарм. на ҳама каса бозӣ. ҳозир рестро ҷобаҷо мекунем. дар ин ҷо шашлик пухта истодаем. ой пашу. Пчелы. Очень фу, какие пчелы. дар вақти шашлик як хел одамо роллтон мехӯрад. Это реклама, это бесплатная реклама. Можно имя Азиза? Она моя дочка единственная. Спасибо заранее. Тетя, ваша жена. Где? Вот ваша жена. Все, сейчас уберем и будем купаться. инҷо хонааш будааст. даруни хона боғи калон, ҷои бозӣ беҳад мас. Азиза, двигайся. О, акнун ба сӯи хона. 64 километра в час.